салом дӯстдорон ва бинандагони шабакаҳои иҷтимоии рӯзномаи Хатлон. Нашри аввали барномаи набзи Хатлонро дар соли 2025 манзури шумо мегардонем. дар ин барнома мо матлабҳои шумораи дуввуми рӯзномаи Хатлонро ба шумо муаррифӣ менамоем. мутаваҷҷеҳ бошед. шумораи дуввуми рӯзнома бо мавзӯъҳои ҷолиб ва муҳим ба дасти хонандагон расид. дар саҳифаи аввали рӯзнома хабар дар бораи оғози омодагӣ ба даъвати баҳории 2025 нашр шудааст ки марҳилаи муҳими омодагӣ ба хизмати ҳарбиро фаро мегирад. мулоқоти раиси вилоят бо ятимон дар ноҳияи Ҷалолуддини Балхӣ низ як рӯйдодҳои асосии рӯз мебошад. дар ин чорабинӣ раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид кӯдаконро ба соли нави мелодӣ табрик гуфта таъкид намуданд ки ятимон таҳти таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва махсусан муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд. ин иқдом як рамзи муҳаббат ва ғамхорӣ бо насли наврас аст. матлаби мазкур дар саҳифаи аввали рӯзнома нашр шудааст. дар идомаи саҳифа қарори комиссияи вилоятии интихобот оид ба интихоботи маҷлиси вакилони халқи вилояти Хатлон мавриди баррасӣ қарор гирифтааст. дар хабар зикр шудааст ки барои ташкил ва пешбурди интихобот 69 ҳавза таъсис ёфтааст. ин маълумот аз саҳифаи аввали рӯзнома то охири саҳифаи сеюм фаро гирифта шудааст ва тафсилоти бештарро дар шумораи мазкур мутолиа карда метавонед. дар саҳифаи чорум таҳти унвони паём ва нақши он дар таҳкими давлатдории миллӣ гузориш аз ҳамоиш дар театри мусиқӣ ва масакавӣ ба номи Ату Муҳаммадҷонови шаҳри Бухтар пешниҳод шудааст. ин чорабинӣ аҳамияти паёми пешвои миллатро ҳамчун роҳнамо барои рушди устувори Тоҷикистон таъкид мекунад. дар ин росто маводи ҳамовозӣ ба паёми пешвои миллат аз қалами Шаҳбоз Азимов ба нашр расидааст. илова бар ин дар ин саҳифа мавзӯъҳои муҳим чун дар мубориза бо ҷинояткорӣ фаъол бошем низ баррасӣ шуданд. дар қисмати охирини шумора ахбори варзишии Хатлон нашр гардидааст. аз натиҷаҳои Лигаи Олӣ бозиҳои зимистона ва чемпионати КАФА 2025 то фаъолияти 17 довари тоҷик дар бозиҳои байналмилалӣ ва сафари футболбоз Эҳсони Панҷшанбе ба Узбекистон, ҳамаи ин маълумот бо таври муфассал дар ихтиёри шумо қарор дорад. ҳамчун як анъана рӯзномаи Хатлон ҳар ҳафта 2 шумора нашр мекунад ва талош дорад ки ҳаводорони худро ба тозатарин ва ҷолибтарин хабарҳо таъмин намояд. моро пайгирӣ кунед то аз беҳтарин рӯйдодҳо ва таҳлилҳо баҳравар гардед. то шумораи дигар, хайр дӯстони азиз.